Боз як хушхабар барои аспбозону чобуксаворон ва ҳаводорони бозиҳои миллӣ пойга ва бузкашӣ мерасонем. Дар санаи 5 январи соли 2025 дар вилояти Суғд, воқеъ дар деҳаи Қалъаи Дӯсти ноҳияи Деваштич, бо сарпарастии Достон Каримов мусобиқаи калони пойга ва бузкашӣ баргузор мегардад. Ғолибони ин мусобиқаи қадимиро тӯҳфаҳои арзишманде интизоранд, аз қабили 50 сар уштур, 50 сар асп, 50 сар гов ва дигар конвертҳои пулӣ. Ҳамчун тӯҳфа ғолибони ин мусобиқаро интизор аст. Ҳамаи паҳлавонҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва кишварҳои ҳамсоя, аз ҷумла Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Қазоқистон ва Қирғизистонро дар ин бузкашии вилояти Суғд даъват менамоем. Марҳамат ба майдони бузкашӣ, деҳаи Қалъаи Дӯсти ноҳияи Деваштич.